бо мақсади ошкор ва пешгирӣ намудани ҳолатҳои дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат даро, фаъолияти ғайриқонунии ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш аз санаи 15 то 25 феврали соли 2021 амалиёт бо номи рамзии нелегал ташкил ва гузаронида шуда истодааст. ҳамарӯза бо ҷалби ҳайати шахсии ротаи хадамоти роҳбонӣ, гурӯҳи шӯъбачаҳои шӯъбаи бозарасии давлатии автомобилии раёсат ва шӯъбачаҳои бозарасии давлатии автомобилии шӯъбаҳои вазорат дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар якҷоягӣ бо кормандони хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт гурӯҳҳои корӣ таъсис дода, баҳри пешгирӣ ва ошкор намудани фаъолияти ғайриқонунӣ ва дигар қоидавайронкуниҳои воситаҳои нақлиёти мусофиркаш чорабиниҳои мақсаднок ташкил ва гузаронида шуда истодааст. зимни амалӣ намудани чорабиниҳои мақсаднок ва бурдани назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат даро таи 8 рӯзи баргузории чорабинии мазкур 4734 ҳолати қоидавайронкуниҳои ҳаракат даро ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд ки аз онҳо 97 ҳолати ғайриқонунӣ машғул шудан ба фаъолияти мусофиркашонӣ, 5 ҳолати беиҷозатнома фаъолият намудан, 2 ҳолати идории воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ, 7 ҳолати идории воситаҳои нақлиёт бе шаҳодатномаи ронандагӣ, 9 ҳолати идории воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира карда шуда бе иҷозатномаи бозрасии давлатии автомобилӣ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд.